Брачка, чӣ хеле созӣ? Саломатӣ, созай. iPhone 12 ки харидӣ? Телефон чӣ хела? Ягон камбудӣ дора, надора? Чӣ гуфтани одамуда? Бия бихара, нахара? Бихара, на? Ин iPhone 12 нархи арзон додумаш. 2600 сомон iPhone 12 додумаш на, бардоро. Лайкҳоро бизанем, видеомо паҳн шава. Ҳам як хел, бардоро, нарх наво телефоно бохабар шава, бардоро. Чӣ гуфтани одамуда? Бия, ная? Биям, бихарам. Чанд телефон шуд мехарӣ? Чорумша. Чорумша, я? Ина, бародаро, биен, марҳамат, на iPhone 12 ки зала гири. Брачка, айти чӣ хариди айма? 12 холия. Ту, брачи, айти, брачка, чӣ? Айти 11 Pro, ая? Но 11 Pro мара. Мара. Ина ҷиянам 11 Pro, ина ҷия ҷиянам. Ина ям 11 Pro ки залаш додум. Телефон чӣ хела? Соза, ям кам дора? Ина, бародаро, биен. Магазини акай Сапон Қарғанда, алиш полош сум любой кора мекунем, бародаро, марҳамат. Лайкҳоро бизанем, видео паҳн шава, хел, бародаро. Ай нархи нави телефоно бохабар шава, шогирдон да телефоно гизала гизала даги ина. Бием, бародаро, марҳамат, ина. Неш а 53 ай. А 53 ам зура ина, бародаро, биен. Алиш болош сум любой кора мекунем, марҳамат. Лайкҳоро бизанем, видео паҳн шава, хел, бародаро, ай нархи нави телефоно бохабар шава, марҳамат. На лайкҳоро.